السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. دوستان عزیز، خداوند همیشه سربلند و خانه آباد باشه. دوستان عزیز، یک برادر ما خیلی ما برادر است. سلام علیکم، الحمدلله. ما از او حتی بار میگیریم برای مثلا برای سودا کردن اسلامی آنها. حاضر الحمدلله به همون پرستک میر ulica Шеткинаш дом 47 оли видеоро кардагӣ мемонам эроқидиами ролик тамошо кине жӯ сарпастини ҳулкардагияй нириш пас кардан 100 рубл сара просто балеза мақсади ба ҳамун мошина нол гирифтан 100 рубл сарпас кардан 200 рубл ин хела мақсад суми камай барои ҳозираи мо кадме ки намозхона мере прастек мери ё ки дар ҳамун территория зиндагӣ мекунӣ метавонӣ ба ҳамаи рақаме ки дар эстан мондагиян занг бизанед ва мақсад ҳамсӯҳбати ака ҳасанҷон ном дора адресора мегӯту иншоалло дар хизматае. ин ролика мемонам хони тамошо кунед чӣ хел мерави чӣ хел медора мақсад ҳамаша торик набуд алҳамдулилла ки аммо ҳамаша фаҳмода монд беҳад дастури шумо иншоалло дар хизматае. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи таъоло ва баракатуҳ. дӯстони азиз, ин аст инаи масҷиди проспект мир мешавад. инаи рӯпаруш церкви рисой хай роҳ гум зада гуфтед гапо дар инами кӯча рост меоед. дӯстони азиз, инами хел рост дар ҳами подвал дар ин подвал акао дар ҳами доми 8 этажай 12 этажай дар ин хелио рост бурам ҳоли ҳама инам рафт паша камера менум ина танатанай забор ҳами хелио на сарпасхона шиш мондагӣ аз накш ин ҳами доми калона ки диде ку ин ҳами дом шералҷон гузаре ин ҳами рост ки омаде нигоҳ кине ҳама ҳами зинак накш мондагӣ инаи зинаки ҳами акама ҳама адресоша нигоҳ кине аксия чой кофе инам хели забораки дар шурак медрое бисмилла ина рост ҷои хотомото ремонт часи короче ина ҷои сарпас кине ҳама чиз буда ина бисмиллаҳи раҳмонирраҳим ина иҷа печат ина ҷои акам инта рост медроe ина усталошу мондагӣ сарпаскинӣ хоса ҳама тарафа қоидавӣ шери худо ба он хотир биёина чой кофе ҳама тарафа мақсад одамози телевизор мондагӣ сева хурду хӯрок ҷои хоб бепул ина сарак та иҷа мешува ина и тараф бо зал аждани ана ҷой сарпасхона бине нигоҳ кунед. хон азиз, барои дастгирӣ кардани ҳамин бародаре ки дар ҳамин ака ҳасанҷон ҷои ака ҳасанҷон дора ҷои ака ҳасанҷон биёи нигоҳ кунед зал аждани ҷои оинаҳои хуб ҳама качеткаш хуб мақсад тарзи истифодабарии ҳамин корхона беҳад ба дараҷаи аъло ина барои инаи бо шампун дошта иҷа миноксидил хулоса ҳама чиза дошта метавонем бо ҳаминҷа бигирем. баъд кадме ки сарша пас мекунад 200 рубл дигар не қимат нест кадме просто чиста барои ин ҳамин сарпаскунӣ чиста ҳамин просто нол агар анги нестари нол лисиш кунӣ ин хели просто хушрӯфта 100 рубл даро мегирем бачаҳои хеш риш пас карданаш 100 рубл проспект мир миёй халанг мехирӣ инҷа медояд толатиён я риш пишдасоз мекунӣ ноина чояш бесплат шакар чояш бесплат набуда ба он хотир дастгирӣ кунӣ ба ҳамин адресҳои дар экран мемонам ина бо 5 бор пас мекарай як бориш бепул омади намоз ҳамин адресҳоро хони дар экран ки рақамҳо менависам рақамҳо ака ҳасанҷона бидроед нависе иншоалло ҳачи зан бизане ҳамсӯҳбате миёи адресҳоро диде хел мондам иншоалло дар кечаки масӣ айдини коси ина бо бор ҳар қадамта дар экран иншоалло мемонам ҳама визит коршунам ба он хотир биёи бародари азиз ҳар тарафаи визит коршунам дар рӯи ҳамон экран расбашанӣ рахмашо худо нигаҳбон биёи дар хизмати шумо. Салому алайкум ва раҳматуллоҳи таъоло ва баракатуҳ.